салом алейкум дӯстони азиз, меҳмонҳои канали ман. Барои ман таҷик кук София визов доданд, ки аз кабачки барои онҳо ягон чиз тайёр кунам. Ман визовашонро қабул карда ва мехоҳам, ки имрӯз барои шумо рулетик аз кабачки тайёр кунам. Барои рулетик аз кабачки мо дар кор аз худи кабачки, тухм, помидор, чеснок, орд, майонез, намак ва приправа. Ҳозир ман ҳама инҳоро реза карда, якҷоя карда ва барои шумо нишон медиҳам. Дӯстони азиз, ана чизҳои моям тайёр шуд. Ман кабачкиро ба ҳамин тарз реза кардам. Дар тухм каме орд якҷоя кардам, лат задам. Дар ин ҷо майонез, чеснок ва каме красни перец ва помидорро низ ба чунин тарз реза кардам. Ҳозир ман кабачкиҳоро дар тухм тар карда жарид мекунам. Давомашро боз нишон медиҳам, ки чӣ кор кардан дар кор. Амихел дӯстони азиз, кабачкиҳоро дар тухм тар карда амихел жаридшон мекунем то тайёр шуданашон. мо ҳамихел кабачки жарид кардагимона мегирему каме майонез мешакем ва як помидорро мемонем ва мисли рулетик тоб метиҳем. Дӯстони азиз, ана рулети бо кабачкаи мо ҳам тайёр шуд. Агар ин видео ба шумо писанд омада бошад, шумо ҳам метавонед тайёр кунед. Апаи таҷик кук София, ана ман визови шуморо принимат кардам, яъне қабул кардам ва ман визов метиҳам ба канали Пазанда Таҷик. Пазанда Таҷик. Ман ба шумо визов мепартоям, ки аз майонез барои мо ягон чиз тайёр кунед.